муҳтарам Қурбонзода Ҳилолбӣ, чанде пеш бо ташаббуси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор ба занон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди Аврупо ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ конфронси миллӣ дар мавзӯи такмили қонунгузорӣ ва сиёсат дар соҳаи пешгирии зӯроварии гендерӣ вазъ ва дурнамуд дар сатҳи хеле баланд доир гардид. дар он мавзӯъҳо оид ба зӯроварии гендерӣ дар ҷомеа баррасӣ шуданд. лутфан мехостем назари шуморо пиромони оне ки кадоме аз мавзӯъҳое ки дар ҷараёни конфронс баррасӣ шуданд аз назари шумо ҳалли онҳо дар мадди аввал меистанд? ташаккури зиёд. дар ҳақиқат он конференсияи миллие ки доир гардид бо ташаббуси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд, ин албатта дар доираи татбиқи анамон ҳадафҳои созандаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ва ҳамзамон дар доираи татбиқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила ва барномаи давлатии пешгирии зӯроварӣ дар оила дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. мақсади асосии ин албатта дар доираи ташаббуси нури рушдоӣ ки бо дастгирии Иттиҳоди Аврупо, Созмони Милали Муттаҳид, дар доираи созишномае ки байни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Созмони Милали Муттаҳид баста шудааст, мавриди амал қарор гирифтааст ва конференсияе ки баргузор гардид албатта мавзӯъҳои мухталифи пешгирии зӯроварӣ дар оиларо баррасӣ намуд ва дар баробари дигар масъалаҳо унҷа як масъалаи асосӣ доштем мо такмили қонунгузории кишвар. яъне ман фикр мекунам ки якумин зина ё якумин сарчашма ин такмили қонунгузории кишвар мебошад дар самти пешгирии зӯроварӣ дар оила, чунки мо ба ҳадафҳои хеле ҳам зиёдам ноил шудем. барои як ҷомеаи суннатӣ ҳанӯз соли 2013 қабул намудани қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила ин кори саҳлу осон набуд, вале маҳз бо анамон ташаббусу ибтикору дастгириҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ин қонун қабул шуд ва дар амал татбиқ карда истодааст. ва имрӯз албатта ҳар як қонуне ки рӯи кор меояд дар рафти дар амал татбиқ намудани он қонун ҳастанд масъалаҳое ки дар амалият татбиқ мешаванд ва ҳангоми дар амалият татбиқ шудан мухолифатҳо ҳаст, ихтилофҳо ҳастанд ва бинобар ин ҳам имрӯз албатта зарурат пеш омадааст ки баъзан тағйироту иловаҳо ба ин қонун ворид карда шавад ва аслан гирем анамин мавзӯи асосӣ такмили қонунгузории кишвар яке аз мавзӯъҳои фикр мекунам ки зарурӣ ба ҳисоб меравад. дар ин замина қайд кардан зарур аст ки имрӯз албатта зӯроварии хонаводагӣ пеш аз ҳама мо бояд иброз намоем ки зӯроварии хонаводагӣ ин як масоил ё яки як масъалаи ҷомеаи Тоҷикистон нест. ин масъалаи ҷаҳонӣ аст. ин масъалае ҳаст ки тамоми давлатҳои ҷаҳон ин масъаларо масалан баррасӣ мекунанду барои пешгирӣ намудани зӯроварии хонаводагӣ, зӯроварӣ дар оила чораандешӣ менамоянд. ва имрӯз мо бояд вобаста ба менталитети мардуми тоҷик, фикру андешаҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ, фикру андешаҳое ки дар натиҷаи масалан баррасии масъалаҳои оилавӣ дар мақомотҳои қудратии давлат хусусан Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ карда мешаванд ки онҳо пеш аз ҳама дар амалия фаъолият мекунанд, мо тавонем ки ба анамин санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ тағйиротҳо ворид намоем. шумо дар бораи қонуни пешгирии зӯроварӣ дар оила гуфта гузаштед. воқеан ҳам Тоҷикистон дар байни кишварҳои минтақа яке аз аввалинҳо аст ки қонуни мазкурро қабул намуданд ва дар самти пешгирии зӯроварӣ дар оила аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷониби Кумитаи кор бо занон тадбирҳои хеле зиёде роҳандозӣ гардиданд. аммо ҷомеаи суннатии Тоҷикистон тақозо мекунад ки занон пеш аз ҳама модар ва зан ҳастанд ва бояд дар тобиати шаҳварону хонаводаи худ бошанд
ва вазифаи аввалин дараҷаи зан ин тарбияи фарзанд ва пешбурди кори хонаводагӣ аст. аммо вақте ки амиқтар ба ин масъала назар афканем мебинем ки ин ақидаҳои қолабӣ ҳастанд ки дар ҷомеа онро ҳамчун меъёри гендерӣ қабул намуданд ва яке аз сабабҳои маҳдуд намудани ҳуқуқҳои зан дар оила ва дар ҷомеа маҳз ҳамин ақидаҳои қолабӣ мебошанд. назари шумо ба ин мавзӯъ чи аст? албатта дуруст аст, мо инҷо қайд кардем. ҳатто масалан мо медонем ки дар дини ислом хондан, барои хондану фаъолият намудани масалан занону бонувон ягон маҳдудияте ҳам нест. ва имрӯз аламун қолабҳои шахшудае ки дар ҷомеаи мо ҳанӯз ҳам вуҷуд доранд, дар баъзе ҳолатҳо сади роҳи масалан ба таҳсил қарор гирифтан ё ин ки ба кор рафтани занону бонувон мегарданд. лекин ман фикр мекунам ки дар аксар ҳолатҳо ин пеш аз ҳама ба тарбияю ахлоқи ҳамон хонавода вобаста ҳастанд. яъне агар масалан нафароне ки дар оилаи ба воя расида бошанд ки он оила худашон оилаи фарҳангӣ бошанд, он оилаҳое бошанд ки аз лиҳози ҳам дини ислом ҳам аз лиҳози қонунҳои имрӯзаи ҷамъият ҳам аз нигоҳи илмӣ онҳо худашон муҷаҳҳаз бошанд, яъне донишманд бошанд, ман фикр мекунам ки ин ҳолатҳо бояд ки рух надиҳад. ин вобаста аст пеш аз ҳама ба худи ҳар як зан. агар мо ба таърих ҳатто назар кунем, бубинедон дар давраҳои масалан таърихӣ ё ин ки дар давраҳои гӯем ки аввали солҳои ҳокимияти шӯравӣ чӣ қадар мо зано доштем. ҳатто аз ҳама гуфтан мумкин аст ки мавзеъ ё минтақаи хурофоташ хеле ҳам дар сатҳи баланд ин минтақаи рашт буд. лекин мо дар он давра бисёр муаллимаҳое доштем ки тавонистанд дар ҳамон давра ҳамин қолабҳоро шикананд. бисёр занони фаъоле буданд ки тавонистанд ҳамон қолабҳоро шикананд. яъне ин пеш аз ҳама вобаста аст ба худи зан. якта духтарак дорем аз ноҳияи айнӣ баъди 12 соли хатми мактаби миёна, баъди соҳиби 4 фарзанд шудан, имрӯз тариқи маркази миллии тестӣ ва донишгоҳи аграрии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудааст. ниҳо студент аст, яъне донишҷӯ ҳастанд. барои ҳамин ман фикр мекунам ки дар ҳама ҳолат ин аз худи шахс вобаста аст, яъне аз худи ҳар як нафар зан вобаста аст ки то кадом андоза ӯ мехоҳад ки дар ҷомеа ҷои худашро ёбад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни кишварҳои Осиёи Марказӣ аз кишварҳоест ки дар ҷодаи таъмини баробарии гендерӣ дар заминаи он пешгирии зӯроварӣ дар ҷомеа, дар оила тадбирҳои хеле зиёд андешида шудааст. вале бо вуҷуди он баъзе мушкилотҳо ҳанӯзам боқӣ мондаанд, чунки ақидаҳои қолабӣ муносибати намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мақомоти судӣ ва дигар мансабдорони давлатие ки дар ин самт ваколат доранд таъриф месозад. ҳама мушкилӣ як бора ҳеҷ бо ҳал нашудааст ва ҳал намешавад. ин новобаста аст ба ҷомеаи мо, ин новобаста аст ба ҷомеаи аврупо, ин новобаста ба ҷомеаи ҷаҳонӣ. яъне на ҳама мушкилӣ дар як муҳлати муайяншуда роҳи ҳалли худро меёбад. як давраи муайяне дар кор аст ки ӯ мушкилӣ ҳал шавад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки мо агар ки як таҳлилро бубинем, қонуни дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила ҳанӯз аз солҳои 2000 дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳияи вай, барои қабул кардани вай пешниҳодҳо буданд. яъне акнун дар сар ин меравад то кадом андоза ҷомеа ба ӯ тайёр мешавад. ва бубинедон ки баъди масалан агар мо танҳо аз 2000 ин тараф ҳисоб кунем, соли 2013 аллакай қонун қабул шуд. яъне новобаста ба он мушкилиҳое ки буданд, новобаста он мушкилӣ аз тарафи ки буд, масалан аз ё ин ки тайёр набудани худи ҷомеа буд. лекин мо тавонистем баъди анамин қадар сол қонунро қабул кунем.
و چطوری که شما در بالا قید کردین در حقیقت جمهوری تاجیکستان در بین جمهوری‌های آسیای مرکزی یکی از جمهوری‌های پیشقدر در سمت قبول سندهای معیاری حقوقی میباشد. ما امروز اگر حساب کنیم با اون حسابی که مثلا از تحقیق‌هایی که ما داریم 60 سندهای معیاری حقوقی و زیرقانونی ما داریم که امروز تمامی پهلوهای حیات اجتماعی اقتصادی زنان و بانوان ما را در بر میگیرد. امروز تاجیکستان مثلا президент мамлакат дар даврони соҳиби истиқлолӣ бубинед аввалин сохторе ки дар даврони соҳиби истиқлолӣ рӯи кор омадааст ин кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳанӯз соли 1992 мебошад, яъне 25 марти соли 1992 то имрӯз дар дигар давлатҳои боз ҳам мегӯям ки осиёи марказӣ мана моҳи марти имсол кумитаи давлатии кор бо занон ва оила ҷумҳурии ӯзбекистон таъсис дод. ин назари масалан олии роҳбари давлати мо буд ки бар ин масъала таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданду дар ҳамон давру замон вобаста ба ҳамон масъалаҳои сиёсиву иқтисодии ҷомеаи мо ки давраи ҷанги шаҳрвандӣ буд донистанд ки албатта як қувваи бузурги ҷомеаи мо имрӯз занон ҳастанд. این ساختار رو مثلا تأسیس داده. عین حال خشونت خانوادگی در تاجیکستان جنایت حسابیده نمی شود و پیشنهادم چنین است که باید این مسئله را سری نودیده برای یعنی مسئله کریمینالیزاسیای زوروری در اویلا کمیته کار با زنان و اویلا همچنین هماهنگساز با دیگر سوبیکت‌های پیشگیری زوروری در اویلا وابسته به این مسئله چگونه موافقت دارد؟ چطوری که در اون کنفرانسی ملی که برگزار گردید یکی از مسائلی که بررسی گردیدن در سمت تطبیق قانونگذاری و وارد نمودن تغییرات وابسته به قانون جمهوری تاجیکستان درباره پیشگیری زوروری در اویلا این انامین کریمینالیزاسیا نمودن زوروری در اویلا بود و امروز همون سه تا گروهی که کار کرده ایستادند هر یک گروه در سمت خودش تغییرات و پیشنهادهایی که میشوند کار کرده ایستادند و گروه کاری که مثلا در نزد کمیته کار با زنان و اویلا هست علاقه درست پیش جلسه کاری خود را برگزار نمود و ما همه انمون تکلیف و پیشنهادهایی که هست در سمت خودمون یعنی اون چیزی که از جانبی گروه کاری کمیته پیشنهاد کرده می شود به حکومت جمهوری تاجیکستان و برای مثلا وارد نمودن تغییرات و الهه های این مسائل توسط حکومت بررسی کرده می شود. پیشنهادهای کمیته کار با زنان و اویلا نزد حکومت جمهوری تاجیکستان وابسته به همین مسئله میتونید مشخص بکنید که چی پیشنهاد است؟ یعنی شما جانبداری میکنید مسئله کریمینالیزاسیای خشونت در اویلا رو؟ بله این مسئله رو ما البته جانبداری میکنیم لیکن باز من گفتنی هستم که هر قانونی که روی کار میآید هر مسئله را که ما بررسی میکنیم اولا در همون قانون یا سند معیاری حقوقی باید ما منتالیتی مردمی تاجیک را به نوبت گیریم یعنی تا کدام اندازه ما میتوانیم همون تغییرات و الهه را وارد کنیم که به جامعه ما یگان خلل دیگر نرساند خلل دیگر وارد نسازد. برای همین در البته از گروه من چطوری که قید کردم گروه کاری علاقه کاری خود را آغاز بخشیده است و ما درباره کدام مثلا سمت های علاهیده یا اینکه مشخصا کدام تغییرات و الهه ها وارد کرده می شود من فکر میکنم که الهاتا باز ما میتوانیم هم صحبت شویم در صورت جنبستی کاری. متخصصان بر آن نظرند که سوبیکت‌های پیشگیری زوروری در اویلا از جمله کمیته کار با زنان و اویلا که یکی از آنها محسوب می‌یابد مورد واکنش به خشونت خانوادگی از حفظ و یا رهایی جبراننده زوروری که اساساً زنان دچار آن میشوند بیشتر به حفظ اویلا همچون یک یچیک جامعه مایل دارند. یعنی صرف نظر از آنکه در اویلا زوروری یا که خشونت به طریق سیستماوی به وقوع میآید لیکن بیشتر افضلیت به پراکنده نشدن اویلاها داده می شود. نظر شما در این باره چی است؟ من فکر میکنم که تا اندازه این مسئله ها رو وقتی که ما بررسی میکنیم نه این خیر نیست. در کدام حالت مثلا به خاطر
нигоҳ доштани оиласт. Дар ӯ ҳолатҳое мешаванд ки вақте ки масалан агар мо аз таҷрибаи кумита гӯем, вақте ки ба кумита муроҷиат мекунанд, вақте ки суҳбат мекунӣ ки ҳамун оила барқарор шуданаш мумкин аст. Яъне як чизи ночиз аст, як сухани ночиз аст, як масалан муносибати на он қадар вай ҳастанд оилаҳои ҷавоне ҳастанд ки масалан онҳо на қадами нахустини худро ба ҳаёти мустақилона гузоштагиам. Ва ба хотири як чиз, барои мисол мегӯям, ба хотире ки ман масалан шавҳар телефонашро мемонаду зан телефони ҳамон шавҳарашро мегираду мебинад. Ба ҳамин қадар масалан як вай ҳамин масалан пароканда шудани оила, албатта ин ман фикр мекунам ки на аз рӯи одоб асту на аз рӯи инсоф аст, на фақат фаҳмондан дар кор. Шояд ҳамин баъзе ҳолатҳое ки мешаванд, шояд ба ҳамун ҳолат чунин хулоса барорӣ карда бошанд, вале дар ӯ ҳолате ки вай нисбати масалан зан зӯроварӣ мекунад, нисбати зан масалан таҳдидҳои чӣ хел бигӯем, таҳдидҳои сахт мекунанд, ё ки вақте ки хулоса мебарорӣ ки дар ҳақиқат ҳамун оила ба созиш омада наметавонад, албатта ҳеҷ вақт дар ин ҳолат сади роҳи парокандашавии оила шуда наметавонем, на мо на дигар кас, чунки пеш аз ҳама барои масалан ҳам ҷомеа ҳам оила солимии зан, солимии фарзанд зарур аст. соли гузашта ва соли ҷорӣ низ мутаассифона ҳолатҳои худкушии занон дар заминаи зӯроварӣ дар оила ба вуқӯъ пайвастанд. аз ҷониби кумита ягон таҳқиқот, ягон таҳлили вобаста ба ин ҳолатҳо вуҷуд дорад? сабабҳо ҳастанд, сабабҳо хеле ҳам зиёд ҳастанд ва гуфтан зарур аст ки дар инҷа пеш аз оне ки масалан аввалан вазифаи масалан кумита пешгирӣ намудани ин ҳолатҳо ҳастанд ва дар ин самт аз ҷониби кумита ва зерсохторҳои он дар шаҳру ноҳиё албатта чорабинҳои хеле ҳам гуногун гузаронида мешавад. Лекин албатта новобаста ба ин имрӯз мо шоҳиди он ҳастем ки ба ҳар ҳол ҳолатҳои худкушӣ ба масалан худкушӣ задани занону бонувон ба чашм мерасад. Ҳарчанд дар семоҳа нисбати семоҳаи соли гузашта кам ҳастанд, солона ҳам ҷанбаст буд, нисбати соли гузашта камтар буданд аз ҳисоби занон, лекин новобаста аз ин ҳастанд. акнун ин ваколатҳое ҳастанд ки кумита салоҳияти дахолат кардан буд надорад. яъне анамон мақомотҳои қудратӣ, прокуратура аст, вазорати корҳои дохилӣ ҳастанд, суд ҳастанд, яъне ин инстансияҳое ҳастанд ки вақте ки масалан вазорати корҳои дохилӣ муайян менамояд, албатта онҷо прокуратура меравад, прокуратура ҳамаи масалан ҳолату сабабу омилҳоша медиҳад, суда медиҳад, суд боз баррасӣ мекунад нуқтаи назари худро, яъне ин зина ба зина ҳамаи анам сабабу омилҳо ва кумита яъне истифодабарандаи омури расмӣ ҳастанд. Мо аз вазорату идораҳои ки бевосита ба ваколаташон ворид мешаванд ин таҳқиқоту масалан хулосабарориҳо тибқи ҳамаи ҳамин, баъд аз он тибқи масалан он суҳбатҳои алоҳидае ки албатта бо падару модар, бо хуштабор, бо шавҳар бошад ё ин ки хуштаман бошад, келин бошад, гузаронида мешавад. таҳлилҳо нишон медиҳад ки нофаҳмиҳо ҳаст, рашк ҳастанд, зӯроварӣ ҳастанд, яъне сабабҳо хеле ҳам гуногун ҳастанд, муҳоҷират ҳастанд. Масалан барои якта мисол вақте ки дар шаҳри норак як воқеа даст ба худкушӣ задани масалан зан буд, баъди таҳлилҳое ки буданд, баъди он суҳбату вохӯриҳое ки бо нумояндагони ҳамон хонавода буданд, хусур надоранд. хуштуманашон дар Россия, шавҳарашон дар Россия, ҳатто ба воситаи телефон тавонистанд ки ҳамон духтаракро ба ҳамин чиз расонанд. зӯроварӣ равонӣ барои ҳамин бисёр аст. ин зӯроварӣ равонӣ аст, иқтисодӣ аст, дигар сабабҳо омилҳо ҳастанд ки имрӯз ҳамин ҳолатҳо рух медиҳад. вале ман фикр мекунам ки дар зиндагӣ мубориз бояд шуд. агар дар зиндагӣ мо мубориз набошем, дар баъзе ҳолатҳое мешавад ки анамин каме ҳам масалан беиродагӣ, нотавонии занону бонувони мо ба ҳамин чиз расонда мешавад. мо ҳатто як мисоли оддӣ оварда метавонем ки як зане ки дар
5 сол дар масалан маҳбаси Норак шиштагӣ буданд, шаҳри Норак. ман ҳамин иродаи мустаҳками ҳамон зан қоил шудам. вақте ки вай аз маҳбас баромад, аввалин муроҷиате кард ба Кумитаи кору занон ва оила буд. яъне ӯ на ҳаросид аз ҷомеа ва на ҳаросид ки ӯро мегӯянд ки ӯ дар маҳбас шиштагӣ аст. вай омаду муроҷиат карду, гуфт ки ман камбудии худамро фаҳмидам, ман эҳсос кардам, хай ман дар зиндагӣ пешпо хӯрдам, лекин ман имрӯз мехоҳам ки зиндагии худро барқарор кунам ва он фарзандоне ки таи чанд сол аст дар масалан ҳар куҷо ҳастанд, яъне фарзандонам дар дасти модарам аст, хонаи бародарам аст, мехоҳам ҷои кор ёбам ва оилаамро барқарор. соли гузашта ӯ соҳиби гранти президентӣ гардиданд ва имрӯз вай аллакай соҳиби ҷои кор ҳаст, ба соҳибкорӣ машғул ҳастанд, аллакай кор карда истодаанд. бале, аллакай кор карда истодаанд, яъне дар зиндагӣ ӯ як мақсад дорад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки бале, дар баъзе ҳолатҳо занону бонувони мо масалан чӣ мешаванд, гӯям аз зиндагӣ масалан дар зиндагӣ дилгарм нестанд, аз зиндагӣ дилашон хунук мешавад ва дар ҳамин ҳолат ман фикр мекунам ки бале, рӯҳ афтода мешаванд ва дар ҳамин ҳолат мераванду масалан даст ба худкушӣ мезананд. ҳатто вақте ки дар кумита муроҷиатҳо мешаванд, баъзе нафароне ҳастанд ки мегӯянд, мегӯянд ки ман тамоман дига намехоҳам зиндагӣ кардан. баъд мо ҳамроҳи суҳбат мекунем, мефаҳмонем, аз роҳашон бармегарданд. вале мутаассифона баъзеҳо ба мақомотҳо муроҷиат намекунанд, ё баъзеҳое ҳастанд ки дар дилашон гирифта мегарданд. боз ҳам мутаассифам ки ҳамин ҳолатҳо дар ҷомеаи мо мегардад. ҷорӣ намудани таҷрибаи бастани шартномаҳои корхонаҳои истеҳсолӣ бо шахсони инфиродӣ аз ҷумла занони хонанишин оид ба пешбурди корҳои хонагӣ, яъне чунин тадбир муҳим дар фасли дуюми нақшаи вобаста ба фаъолгарини шуғли занон дарҷ гардидааст. оё ин тадбир барои таъмини кафолатҳои иҷтимоии занҳои хонанишин равона гардидааст, чунки коре ки онҳо доим дар хона анҷом медиҳанд ягон кафолати иҷтимоӣ надорад, занҳои хонанишин рӯзи истироҳат надоранд, рухсатии меҳнатӣ надоранд ва зимнан чунин занҳо боз ба хушунати хонавадагӣ ҳам бештар дучор мегарданд. яъне ки ин барои таъмини кафолатҳои иҷтимоии занҳои хонанишин аст. ман фикр мекунам ки дар масъалаи анамин занҳои хонанишин мо баъзе тадқиқотҳою баъзе ҳадафҳое дорем ки роҳандозӣ кунем, лекин аслан масъалае ки шумо инҷо иброз доштед, ин ҳамкорӣ бо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аст ва дар стратегия иҷрокунандаи асосӣ вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурияи Тоҷикистон мебошад ки дар ҳолатҳое ки масалан занони мо дар хона кор мекунанд. вале мутаассифона имрӯз ҳамин система ё ин ки механизм то андозае роҳи ҳалли худро наёфтааст. ба кадом хотир? ба он хотире ки вақте ки масалан корфармо коргарро мегирад, албатта бояд ба ӯ шартномаи меҳнатӣ кунад. вале мутаассифона имрӯз ягон нафар зане ки дар хонаи масалан нафаре ки кор мекунад, масалан ба кор фаро гирифта мешаваду як маоши муайяне мегирад, ягон кас ин муроҷиат ҳам намекунад. яъне ягон нафар занои мо аз ҳамон соҳибхона талаб ҳам намекунанд ки имрӯз шумо бояд шартнома кунед, ман шартномаи меҳнатиро ба имзо расонам. бинобар ин ман фикр мекунам ки дар ин самт барои ҳам мо ва ҳам вазорати меҳнат корҳои хеле ҳам зиёдро ба сомон расонда намонда, ки имрӯз ҳамон аз ҳуқуқҳои худ онҳо дифоъ кунанд. яъне занони мо имрӯз бояд ҳамин чиро донанд ва аз ҳуқуқҳои худ дифоъ кунанд. вале дар аксар ҳолатҳо баъзеашон медонанду барои онҳо осонтар аст ба фикрам ки ҳамон рафта корро мекунанду ҳар моҳ маоши худашонро. яъне ин барои занҳое ки ҳамчун хизматрасонӣ дар хонаҳо ҳастанд, барои ҳамонҳо нигаронида шудаанд. ба андешаи шумо аз ҳама тадбири муҳиме ки дар оянда метавонад ба фаъолнокии занон дар ҷомеа ва дастрасии онҳо ба имкониятҳои баробар кадом тадбири муҳим аст?
албатта тадбирҳо хеле ҳам зиёд ҳастанд ва пеш аз ҳама ин саводнокии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан занону бонуон ҳастанд. вақте ки мо аз зинаи аввал мо ин чизҳоро ба ҳисоб мегирем, танҳо бубинедон ки як барномаи тарбияи интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда вобаста аст ба татбиқи барномаи рушди муассисаҳои то мактабии ҷумҳурии Тоҷикистон. то андоза бубинедон ин бо сарчашмаҳои хеле хеле ҳам дигар аст. то унҷо рафтан масалан баъди он таҳсил фаро гирифтан ба синфи масалан таҳсилоти ибтидоӣ, миёна, асосӣ, миёнаи касбӣ, маълумоти олӣ, яъне соҳибкасб шудан, ба бозор баромадан, ҷойи кор ёфтан, яъне ин як чӣ мегӯем занҷирае ҳаст ки дар сурати дар амал татбиқ намудану ба ҳамон нишондиҳандаву ҳадафҳо расидани тамоми барномаҳои соҳавӣ мо метавонем ки мушкилоти занонро ҳаллу фасл намоем.